ба ёрдами китоб ва китоб хондан мо метавонем ки донишу малакаи худмона, ҷаҳонбинии худмона, ақлу шуурнукии худмона хубтару беҳтар кунем. Не ки дар дунё китобҳое ҳастае ки хубтараш хондан усбеста ба пешаш гузаштан мумкин нест, то ки ягон кори слишком даҳшатноки баъд рух нада. Дар видеои имрӯза дар бораи 8 китобе гап мезанем ки хонданаш усбеста, ҳатто дар бораи уво маълумот гӯш карданам хатарнока. Яъне ки ози видеоро бикушен, тамошо накунен далши, серьёзно. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда. Ва касе ки мондак баъди хайр гуфтан бародаро дар бораи 8 запрещёни китобҳое ки дар тамоми ҷаҳон мамнуъае, мумкин нестае хонданаш, бисёр дархост кардам ва ман телеграм канал дар омадам ки як сообществои калон дар ҳамҷо рафтестай, як маҷлиси калон дар бораи ҳами китобҳо. Ман ин намуд кори шуморо қадр мекунам, бародаро аз ман хоҳиш карден, марҳамат, мо дар иборат дар бораи 8 китоби запрещёнӣ гап мезанем. Но пеш аз дар бораи китобҳо ман гап зан, як чизро мехоҳам қайд кунам ки бародаро 8 китоб нестае ки дар дунё запрещёние, миллионта китобае. Яъне ки ҳаст китобҳо дар доираи сеҳру ҷоду ки запрещёние, ҳаста китобҳои динӣ ки запрещёние. Мисол мегирем, як одам дар як динай, дини ӯ яъне ки религияи ӯро запрешат мекунад ки китоби дар дигар динбудагиро бихонад. Мисол мегирем, яъне ки запрешёни китоб гуфта ӯ маънои ӯ надорад ки ӯ китоб барои ҳамаи китобо барои ҳаёти одам зарар мерасонад. Ҳастай ба ҳар гуна сабаб китобо запретид мекунанд. Ҳатто ҳастай китобҳое ки ба одам фоида дорад, не ки запретидш кардагианд. Барои чӣ хотир ки барои як гурӯҳ одами дигар зарар дорад. Барои ҳамин хотир бояд дар бораи китоб гап назанӣ ки мембри. Ане ки видеои ки ҳозир мо дар бораш гап мезанем серьёзна китобҳои страшняе. Ва пеш аз видеоро тамошо кардан бародаро, як ссилкаи дорем ки ӯ ссилка страшен нестае. Дар комментарияи видео ссилка закрепи шудагае танҳо ба мухлисои ҷанговару бузингаро. Агар ки ту бутони угадат карда ё ки вақти бештари худта дар тамошои варзиш бигзаронӣ ва дар ҳами тавонои худ метавонӣ сум кор кунӣ. Агар угадат карда бутони кадом ҷанговар ё кадом бузингар дар бои дар пешистодаш ғолиб мебарояд, метавонӣ ба ссилка дар омада дар сайт регистратсия кунӣ ва ба промокоди канал дар вақти полни регистратсия карданат бонус ба даст биёрӣ. Ссилка барои регистратсия кардан дар комментария закрепи шудагае. Якум, книга Светои магии Абрамелина. Яъне ки ман 14 соат истодагӣ будум. Ман ташкада истодам, сиёмка надоштам, ҳеҷ кас занг назада истабуд. Анака ҳозир дар вақти сиёмка занг зад. Ба фикрам ки таъсири ҳамин китобае. Нахонен ин китобҳоро бародаро, зарар дорад. Алло. Якум, книга Светои магии Абрамелина, яъне ки китоби ҷодуи муқаддаси Абрамелин. Китоби ҷодуи муқаддаси Абрамелин ин манускрипти асри 15 ки ба забони англисӣ тарҷума шудагиаи соли 1900. Аз он вақти китоби лаънатӣ ҳисобида мешавад. Ин китоб ба як шахс бо номи Абраҳим Висбруски нависондагиаст. Баъди сафар карданаш ба Египет, дар он ҷо бо як ҷодугар бо номи Абрамелин вомехӯрад ки ӯра сирри ҷодуи қадимаро нишон медиҳад, ки китоб навишта мешавад дар асоси ана ҳамин маълумот. Абрамелин шахси сайёҳа дар бораи ҳамин хел чизҳо мефаҳмонад. Зинда кардани мурдаҳо, ба даст овардани бойгарӣ, файрод кардани рӯҳҳо, нопадид шудан, файрод кардани боришот, тавоноии сафар кардан ба осмон ва ба об. Баъди аз Египет баргаштан Абраҳим мегӯяд ки дар ҳар як одам демон астае ва дар ҳамун китоб ӯ роҳиро менависад ки чӣ хел дар вақти даркорӣ ҳамин демона, яъне ки ҳамин ҷинна, шайтона файрод кунӣ. Ба он нигоҳ накарда ки одаме ки корро анҷом медиҳад ӯ хела ҳам товонигарон метавад барои кор. ҳатто ҳамин хел гапе ҳастае ки одаме ки ба ҳамин кор сару кор дорад то охири ҳаётша ҳар гуна рӯҳҳо ӯро пайгирӣ мекунанд. ин шахс бадбахт ва нобарор мешавад ки дар натиҷа дар синни соли ҷавониш мемрад. бале бо ин ҳамин хел хабари даҳшатнок мо оғоз мекунем барномаро ва агар дигар ҳодисаҳои даҳшатнок бихоҳем тамошо кардан, фаромӯш накунед бародаро ки ин хел ҳодисаҳои даҳшатнок дар канали SM Шарипови нав мешавад. Ссилкаш дар подсказкаи видео аст, даиҷа ё ки ҷои даҳам торо бинен аст. Дуюм китоб Сайга, яъне ки ба тоҷикиш Сайга. Ман намедонам тоҷикиш чӣ хел перевод мешавад. Ва ҳамчунин маъшҳурае ҳамчун книга убийца, яъне ки қотили китоб. ин китобро ба забони лотинӣ чоп мекунанд дар асри 16. ин китоб дар бораи ҳар гуна кор борои сеҳру ҷодуие. солҳои дароз фикр мекарданд ки китоб гум шудагиаст, не ки соли 1990 дар яке аз китобхонаҳои Британия ду манускрипт меёбанд. Но гуфтан ҳамона ки китоб аз 40,000 ҳарф иборат ки ҳарфҳои ӯ хеле ҳам аҷиб пайдарҳам мондагианд ва ҳамун ритуалҳои ҷодугӣ
зашифроват кардагия, яъне ки просто так уро хонда наметонӣ. шахсе ки яке аз манускриптша соли 1990 меёфтагия и як олими номӣ аст, Ҷон Ди. Ҷон Ди бисёри вақти ҳаёти худша барои расшифроват кардани коди ҳамин китоб сарф кардагия, не ки расшифроват карда наметавонад. ҳамин қадар хоҳиши ӯ барои расшифроват кардани китоб сахт шудагӣ буд ки ӯ маҷбур мешавад ба яке аз маълумотҳо ангела аз осмон файрод кунад, то ки ба ӯ ёрдам битад. ман намедонам ки гап то кадом андоза ростае, не ки мувофиқи ҳамин маълумоте ки омада шудагия дар ҳамин бора, фаришта бо номи Урил ба ӯ якчанд сирра фош мекунад, яъне ки мегаш ки китоб баъди ронда шудани ҳазрати одам аз биҳишт пайдо шудагия ва Урил ба учёнӣ мега ки коди китоба метавонад расшифроват кунад танҳо Архангел Михаил. албатта ки баъдан китоба ҳеҷ кас расшифроват карда наметавонад, не ки дешифровкаи коди ҳамин китоб и ягона мушкилӣ нест. ҳамин хел маълумоте ҳастае ки шахсе ки фисётаки метавонад расшифроват кунад и кода баъди 2.5 сол мемра. дар айни замон 2 копияи ҳамин китоб дар ҷаҳон ҳаст, не ки ягон кас наметавонад и китоба расшифроват кунад. аз ҳамин хотир и яке аз муаммоҳои рӯи замин мемонад. сеюм, Некрономикон. Некрономикон ҳамчунин бо чунин номҳо машҳурай. якеш Калиди дари дузах, Китоби бадӣ, Китоби мурдаҳо ва дигар номҳои даҳшатнок. китоб дар бораи ҳар гуна ритуалҳои гуногуна оиди зинда кардани шахсони мурда. Некрономикон китобе ҳастае ки Говард Лавкрафт нависондагия, яъне ки ҳамчун афсонае. Говард Лавкрафт нависандаи амрикоӣ асри 20 ки дар жанри фентези ва ҳар гуна ужастик сару кор дорад. ба он нигоҳ накарда китоб кори дасти нависандаи оддие, бисёр одамон фикр мекунанд ки ӯ айростие, ҳақиқие. чорум Ад-Тамино. Ад-Таминои шери ҷопонӣ ҳастае ки дар китоби дил ба монанди санги ғелонида соли 1990 навишта шудагия. дар уҷа дар бораи як писар бо номи Тамино навишта шудагия ки ӯ ғам мехӯрад дар бораи наздикҳои мурдагиш, яъне ки шер пур аз дарду ғамае ва ҳамин хел ба шумор меравад ки Ад-Тамино и шери лаънат карда шудае ки ира бояд ба овоз нахонӣ, танҳо ба дуруни дилит бояд бихонӣ, барои чӣ хотире ки касе ки ба овоз мехона мемра. панҷум Саргузашти ятим. китобе ҳастае ки аввали асри 17 навишта шудагия аз ҷониби священне ки қоидаҳои муқаддаси динира поймол кардагия. дар китоб саргузашти писаре нависонда шудагия ки дар синни 14-солагиш Испанияро тарк мекунад ва ба саёҳат ба пушти океан меравад. яъне ки дар китоб оварда шудагия чӣ гуна и писар шино мекунад ба океан, бо пиратҳо рӯбарӯ мешавад, яъне ки хеле ҳам приключениёро аз сараш мегзаронад, баъдан сарбоз мешавад ва баъд монах. ба ҳар гуна тарҷумаҳо нигоҳ накарда китоб барои ҳамагон дастрас мешавад, яъне ки чоп карда мешавад соли 2018, яъне ки баъди 400 соли баромадани оригиналаш. ба як гуфтае ки ҳар як шахсе ки бо ҳамин китоб сару кор мегирад ва мехонаш хеле ҳам даҳшатнок мемра. аз ҳамин хотир и китоб ҳамчун китоби лаънат карда шуда ба ҳисоб меравад. лекин наоборот шахсе ки и китоба чоп кардагио мега ки наоборот китоб ёрдам метавад барои одам ки хубтар бифаҳма ва шинос шава хубтар бо вақтҳои асрои тиллоии Испания. Гримуар китобе ҳастае ки дар уҷа инструксияҳо барои ҷоду кардан оварда шудагия. бисёри ҷодугарҳо бовар доштанд ки баъди марги ҷодугар бояд ки китоба бисӯзонӣ, то ки сирҳои ҷодугии ӯ махфӣ монад. соли 2013 дар яке аз вебсайтҳо якчанд коллексияи китобҳо дар фурӯш монда шудагӣ буданд. соли 2013 дар яке аз вебсайтҳо распродажаи фурӯхтани коллексияи гримуар монда шудагӣ буд ки ба маблағи $13,000 фурӯхта шуд. ин гуна нархи баланди китоб ба хотири оне буд ки ҷодугарои асри 20 ҳамин китоба доштанд. дар яке аз гримуарҳо заклинане навишта шудагие ки духҳои бади хуба даъват мекунанд. ва не ки дар ҷаҳат чизи ғайриоддие ки дар худи ҳамун гримуар бо навишта шудагии рецепти тайёр кардани лак барои мӯи сар. ба фикрам ягон ҷодугар дар ҳамун асри 20 салон красота доштагие. фурӯшанда ва харидори гримуар ба як хулосае омаданд ки махфӣ монанд ва нагуфта намонанд ки бисёр қисмати ин китоб навишта шудагие бо истифодаи ҳарфҳои қадима. дар вақтҳои пеш ин гуна ҳарфҳоро истифода мебурданд барои махфӣ нигоҳ доштани сирри ҷоду. вақте ки экспертҳо расшифроват мекунанд гримуара, мефаҳманд ки дар китоб ҳамин гуна навиштаҷотҳо ҳастанд. шахсоне ки китоб тааллуқ надорад ба ҳамин кор сару кор надоранд, хондан маънае. хонданро давом натен, вагарна ҳолат хела бад мешавад.
Кодекс Гигас. Соли 1648 ҷанги 30 сола оҳиста-оҳиста ба поён расидан мегирифт, ки дар ин вақт армияи Шветсия ба Прага ҳуҷум мекунад ва шаҳра титу тағйир кардан мегирад. Солдатои Шветсия аз Прага якчанд чизҳои қадимаро мебаранд, ки дар байни ҳамин хел китоб буд бо номи Кодекс Гигас. Баъдан кодекс дар таърих ворид мешавад ҳамчун Библияи дьявол. Кодекс дар асри 12 аз ҷониби як монахи сохта шудагия. Кодекс дар асри 12 аз ҷониби як монахи навишта шудагия, ки ҳамчун монахи историяи саргузашти Кодекс дар асри 12 навишта шудагия аз ҷониби як монахе, ки ҳамчун мисли автори саргузашти ятим тартиботи диниро поймол кардагия. Ҳамчун муҷозот ӯро ҳукми қатл метиҳанд. Ӯро дар як ҳуҷраи кирпичӣ бе дари тиреза маҳкам мекунанд, то ки аз гишнагӣ бимра. Дар ин охирон рӯзҳои сахтии ҳаёташ монах ба хулосае меояд, ки чизе ки дар бораи одамизод медона бинависа. Дар ӯ ҷо ӯро ки коғазу қалам додагия? ва чӣ хеле ки маълумай китоба то охира нависонданда успед намекунад, барои чӣ хотир ки мебараву ва дьявола файрод мекунад, то ки ба ӯ ёрдам буда барои китоба тамом кардан ба эвази рӯҳуш. ва чӣ хеле ки маълумай дар натиҷа китоба дьявол менависад то охира. дар оригинал китоб иборат буд аз 320 саҳифа, ки баъдан 10 саҳифаи ӯ гум мешавад. дар китоб ҳар гуна ритуалҳои ҷодугӣ ва маълумот дар бораи шайтоно навишта шудагӣ буд ва ҳамчунин расми худи даҷҷол. Великий гримуар, гримуари бузург, гримуари хурдча гузаштем, бузург шуда омадем. Великий гримуар ҳамчунин машҳур бо номи дракони сирх, евангелия аз шайтон. ва ҳамчунин дар ин китоб навишта шудагӣ дар бораи арзиши ки ту бояд барои доштани қудрати беандоза бутӣ. гӯё ки китоба шахси нависондагие ки ҷин дошт. оригинали ин китоб яке аз китобҳои даҳшатноктарини таърихи одамизод ба ҳисоб меравад. барои тасаввур кардан хатарнок ва даҳшатнокии ин китоб ҳамин қадарае ки ӯро дар яке аз амборҳои махфии китобхонаи Ватикан нигоҳ медоранд. ва дар бораи матни китоб маълумот на он қадар бисёр маълумай. мисол мегирем ҳамин қадараш маълумай ки соли 1512 навишта шудагие ва баъдан ҳар намуд копияи ин китоби даҳшатнок паҳн шудагие. дар ин китоб нишон дода шудагие роҳи файрод кардани аз ҳама демонои даҳшатноку гизала. ва ҳамин қадараш маълумае ки ҳар як шахсе ки ин гримуара мехона автоматӣ рӯҳи худша дар шайтон мефурӯшад. маҳз аз ҳамин хотир ин китоб китоби хатарнок ҳисобида мешавад ва ӯро махфӣ нигоҳ медоранд. боз ин чизое ки дар борашон хондем, нахондем, гӯш кардем, тамошо кардем дар бораи китобҳои давраи қадим буд, яъне ки маълумоти қадима ва бо ҳаста чизҳои ҳозиразамон ки ӯ ҳам хатарноканд. мисол мегирем посилка аз даркнет. маънои даркнет касе ки намедона ин махсус зашифровани сетае ки ай интернети оддӣ ё ин ки аз браузери оддии ки мо шумо дорем дар компютер телефономон мо ба ин сет ворид шида наметонем. аниқтараш мешавад ворид шида, но хеле ҳам қинае. но агар ки шумо ворид шиден ҳамин даркнета, тавсия дода мешавад ки ҳар гуна чиз нахарен ва накушоеншон. барои чӣ хотир ки даркнет ба хотири он ҳастае ки дар оҷа чизҳои мамнӯъ мефурӯшанд, чӣ информатсия бошад, чӣ ягон молҳои физическӣ. ва вақтҳои охир ҳамихе мода шудагие ки бисёр блогерои мисол запад, блогерои рус посилка мекушоянд, посилкаҳое ки аз даркнет гирифтагиянд ва тамошо мекунем ки яке аз блогерҳо чӣ намуд посилка мегирад. вақте ки блогер посилкаша аз даркнет мегирад, дар даруни посилкаю навиштаҷоте буд, ту набояд ира қабул мекардӣ, яъне ки посилка аз шахси ношинос барор. ва ба ғайр аз ин ҳамин блогер бо номи Арон аз даруни посилка меёвад скотч, перчаткаҳои хирургӣ, стяжкаҳои кабелӣ ва дрели дастӣ. ин замони пеш рафта дрели дастӣ шурупҳавиё роиш намекунем угу. яъне ки Арон фикр кард ки ин ҳамаи чизое ки роиш кардан барои ягон кори хеле ҳам даҳшатноке. ва ҳамчунин дар дуруни посилка буд як диске ки дар оҷа як видеои духтар нишон дода шудагие ва ӯ ба як хулосае омад ки ҳама ҳамин корои даҳшатнока мумкин ки бо ҳамин духтар кардиян ё ин ки мекунанд. чӣ ба дар диск роӣ карда, дар флешкарта роӣ намекунад. ин қадар замон асри 21 пеш рафта. но ҳама гап майлу, дар инҷа мо метавонем ки чандта вариант фикр кунем. ин метавонист ки ҳамин посилкаи хеле ҳам даҳшатнок бошад дар асл,
ё ин ки метавониш ки и просто хайпават кунад, дурӯғ бигӯ ки ҳаям ма гирифтам охе чизи жуд кира, барои чӣ хотир ки ира ки доказат мекунад ки реале аз даркнет гирифтагиае. Ӯ сайти махфия юра ягон хел доказат карда намешавад. Ва як кори ҳастае ки 100% доказат кардаш мешавад. Агар ки шумо дар Россия бошен ва бихоҳем ки ба ягон ҷое бирен ки як чанд маротиба аз оилики Россия беҳтару хубтар кор кунед, шумо метавонед ки ба Литва, Полша ва Южни Корея бирен. Номрои WhatsApp ки дар болои экран дистен алоқа барои бародаро аз аму тарафо приглашение ҳастае. Ай рақама боша ба шумо ёрдам метавам барои гирифтани виза ва астални маълумотро ки чӣ бояд кунед шумо барои ба уҷа рафтан. Алоқа кунед бародаро, танҳо WhatsApp дорам. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.